Абдуқодирзода Фараҳноз зодаи шаҳри Гулистон буда айни замон дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дар риштаи психология таҳсили илм менамояд. Номбурда иштирокчии даври ҷумҳуриявии озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. Дар номинасияи хондан ва аз худ намудани осори адибони классики тоҷик мебошад. Ӯ дар ин давр фаъолона ширкат варзида соҳиби мақоми ифтихорӣ гашт. дар шароити шогирд агар пурсанд ки бинои шогирдӣ бар чӣ чиз аст, бигӯй бар сари иродат. агар пурсанд ки иродат чист, бигӯй гӯш кардан, итоат кардан. агар пурсанд ки самои тоат чист, бигӯй ҳарчи устод гӯяд ба ҷон бишнавад. Фараҳноз дар вақтҳои холигаш асосан ба мутолиаи асарҳои гуногун машғул мешавад. падару модарам маро мегуфтанд ки ба чунин озмунҳо ширкат варз ва ҳамчунинҳо инҳо сабаб шуданд ва устодам низ ҳамеша маро рӯҳбаланд мекарданд ки дар ин озмунҳо бояд дониши худро бисанҷӣ ва боис шуд ки ман дар чунин озмунҳо иштирок варзам. аз хурдӣ ки китоб мехондам, аз ҳар гуна шоирон, аз дигар муосир бачагона адабиёти ҷаҳон китоб мехондам ва асарҳои мутолиа кардаи ман ба 245 адад мерасанд ва 50 асари аз ин китобҳоям асарҳои классикӣ мебошанд. яъне ба классикиро низ бештар мехонам, зеро номинатсияи ман ин аст. Назира Тухтарова дар факултаи филологияи руси донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров таҳсил менамояд. Ном бурда дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. Дар номинасияи хондан ва аз худ намудани осори адибони хориҷӣ иштирок намуда дар даври ниҳоӣ соҳиби мақоми ифтихорӣ гардид. Ба гуфтаи Назира, асосан модараш ба ӯ кӯмак намуд то дар ин озмун иштирок намояд. ман дар номинатсияи чорум, яъне хондан ва азёд кардани осори адабиёти ҷаҳон иштирок кардам. зиёда аз 90 романҳоро хондам ва зиёда аз 1000 байт шеърҳоро азёд намудам. ҳамаи он романҳою асарҳое ки ман мутолиа кардам бештар аз адибони ҷаҳон мебошанд. ва ман декани факултетамон Дустматова Шаҳло Валиевна, замдекан оид ба тарбия Ёрова Сабоат Нурматовна ва аввалин дараҷа модарам Убайдуллоева Гулноза Ҳозирҷоновна кӯмак карданд. бо дастгирии онҳо ман сазовори чунин ҷоизаҳо гаштам. ба таъкиди кормандони китобхонаи оммавии вилоятӣ ба номи Тошхоҷа Асири, нафароне ки дар озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст иштирок намуданд, пайваста ба мутолиа меомаданд. эълон гаштани озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст боис гашт ки сафи хонандагон дар китобхона зиёд гардад. мо китобдорони ҳамин китобхонаи вилояти оммавӣ ба номи Тошхоҷа Асири ҳамеша дархости хонандагонро барои қонеъ гардондан тайёр мебошем. мана 2 сол боз дар озмуни фурӯғи субҳи доноӣ рафта истодааст. хонандагоне ки вақте дар омада аз мо дархост мекунанд, ҳамаи китобҳои ҳамонҳои лозими онҳоро ёфта дархости ҳамонҳои қонеъ мегардонем. мо аз ин хурсанд мебошем ки дар ҳамин иштирокчиёне ки ғолиб омадан дар ҳамин озмун саҳми мо китобдорон ва китобхона низ ҳаст. Покиза Шодмонзода зодаи ноҳияи айни буда айни замон дар шаҳри Бӯстон истиқомат менамояд. Ном бурда дар давраҳои шаҳривии вилоятии озмун соҳиби мақоми намоён гашта ба даври ҷумҳуриявии озмун роҳхат ба даст овард. дар даври ҷумҳуриявӣ ӯ тавонист соҳиби мақоми ифтихорӣ гардад. ман аз рӯи номинатсияи дуюм хондан ва аз ёд кардани осори адибони муосири тоҷик ширкат варзидам. ман аз рӯи низомнома 35 роман, 40 повест, 150 ғазал, 300 мисли дигар навъи шеърӣ, 200 рубоӣ ва дубайти ва 300 байт бошад досон аз бар намуда. маҳз анамин озмун боис гардид ки ҷавонон боз ба китобу ба китобхонӣ рӯ оваранд. солҳои қабл вақте ки вориди китобхонаҳо мегаштам, асосан то ба ин дараҷа донишҷӯён ё ин ки калонсолон рӯ наоварда буданд, аммо баъд аз эълон гардидани анамин озмун вақте ки ба китобхонаҳои шаҳрӣ ё ин ки вилоятӣ ворид мешавем, пур аз довталабони анамин озмун ҳастанд. нафароне ҳастанд ки барои мутолиаи китоб омаданд то ки аз он баҳрае гиранд. боиси зикр аст ки дар кишвар баргузории озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. исбот намуд ки мардуми тоҷик дар ҳақиқат мисли гузаштаи хеш китобдору китобхон мебошанд. ин озмун бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маротиби дуюм баргузор шуд ва ҳадафи асосии он баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти ҳофизаи фарҳангӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, бой гардонидани захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ ва фаъолгардонии доираи забондонӣ миёни қишрҳои
мухталифи ҷомеа мебошад. бо истифода аз ин имконоту василаҳо ҳар фарди кишвар хоса насли ҷавонро лозим аст ки бештар ба мутолиа рӯй оранд, зеро китобдорӣ ва китобхонӣ суннати деринаи мардуми тамаддунофари тоҷик ба ҳисоб меравад.